салом алейкум мардум, чӣ ҳол дорен? Созен хубен? Ду хабари хуш дорам тона. Якум хабари хуш ҳамин ки границаи Азенкида аллакай мошинои тоҷикоро сар доданд. Граница гӯем тенҷ шуд вазъияташ иншааллоҳ. Бо тенҷтар меша оста-оста. Мардум аллакай гузаштестай. 150-200 тамошин буд. Аллакай кам шуд. Хелаш омадан гузаронданшона. Гӯем иҷозат додан барои дохили Россия шудан. Хоб, бо хабари диюмаш ҳамин ки Алишер медони на Алишер, ман як бародари тоҷика видео кардаги будам, гуфтам ки беному нишон шудаги хелаш дар кофткоп қарор дорад. қатъи модараш гап зада будам, қатъи оилааш ба телефон гап зада будем, дар YouTube ҳарф зада будам ша. ҳоли мумкин надонен барои ки ман у видеоро маҳкам у далит карагим, маҳкам карагим, ман ҳоли шумо дар сода кара мефаҳмонам. Я ба телефон гап задам, қатъи очааш гуфтам ки хай зиқ наша, хола мумкин хизмат бурдагианша гуфтагим ку. ва бо давҷа ба сини оилааш гуфтам таваллуди бача чанда? Гуфт 89. туми қапир метова. Дар ҳамун видео ҳам хеле гап задагим, дар ёдтон боша. ҳамин гапа бисёриҳо ақорат карагиан, мана бо айрӯи ҳамин гап ҳамин Алишер алҳамдулиллоҳ соқ саломат пайдо шуда. 100% зинда, саломатиш хуб, ҳамаш соз. ин гражданини Россия будай. Гражданини Россия будай. ҷангш бурда будиян, дар Украина будай. дар оҷа телефон надоштай. ай ҳамин ҳисоб наметонистай қатъи хонагдоҳашон гап зада, модараш қатъи алоқада баромада наметонистай. хай чӣ мақсад вақте ки телефон пайдо кара оҷа фаҳмидай ки дар борааш видео карагем, дар кофтукобай дар канали ҷидди миния додагианша занг мезана хонашон, ҳамроҳи хонагиҳошон гап мезана, мега очаҷон ташвиш наша, хай ман соқ саломатум созум, ана мисол дар фалон ҷо қарор дорум, созай ҳама тарафа тенҷим, зиқ нашен. ҳам блогера гӯен гуфтай видеоша удалит кунам ки мода гап мераса. очаш мана занг зад, гуфт ки Исмоилҷон ҳамн видеоро удалит кун, бачама ёфтум, ҳама садай созай. ина тамом бародарои азиз, ман видеоро удалит мекунам. у видеоро хай видеода ман голоси шундаги нестам. ай ба хотири ҳамун голоси давҷа голоси оилааш буду, голоси модараш буд, барои авай гуфтай удалит кун шахай. ана хай хабари хушай бародаро. ана ки баъди ин қадар хабари хуш, бо як хабари хуши дигара гӯш кунед. ширкати Мадина Тур, ин иҷа дар рақамҳои WhatsApp шона мемонам, тури 15 рӯзаи худ шона кушодагиам. хоб, кадом нафаре ки аз номи шабакаи мо гап мезана, $100 дига скидка айда амо билети ҳаҷш. билети ҳаҷ $1400 ай. ай номи шабакаи Исмоил гап занен $1300. ина бо ман мегум $10 дигара минус куна, $1290 мешава. номрои WhatsApp-шон кор мекуна. нигоҳ кунед 15 рӯз ай. 11 рӯзаш дар Маккай, ана 4 рӯзи дигаш дар Мадина. дар рақамҳои WhatsApp занг занен, маълумотҳои пурра аниқша, ай ҳамин номрои WhatsApp мепурсен, бо худаш гаптон мезана. ва инчунин бародарои азиз, кадометонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакассаро диден, ма авиакассаи Исмоил Тоҷик чиптаҳои ҳавопаймо ба тамоми рӯи дунё, фарқ надорад ай Тоҷикистон ба Россия ё ки ай Россия ба Тоҷикистон ё ки кадом давлате ки сафар карданен, занг мезанен. ина рақамҳои авиакасса ма дар иҷа бо наздиктар да мемонам, занг мезанен, чиптаи ҳавопаймо харидорӣ мекунен. аллоҳ ёру мададгортон.